масъалаи баъди аэропорт бромадӣ туда дар кор мешавад ки ё таксӣ мегирӣ ё ин ки автобус. ман барои одамои якумбора миёмагира мегӯм пеше ки Туркия биёед варианти беҳтарин яе ки як каса дошта бошем ки ҳам хонатон тайёр карда боша ва ҳам хона ҳам набоша як комната ва ҳам чи картаи автобустон бигира. баъд аэропорт ба истиқболтон биёяд ки шумо на раҳрӯро медонед на ҳеч аввалда. не ки агар бигем ки худам шустияки мекунам худам ҳамаи кор ман мекунам бидоен ки дар вақте ки дар аэропорт мефурӯй интернет надорӣ мерай хай симкарта мехарӣ хо айдурӯи аэропорт боша хо баъде ки рафти расидӣ ҳам мешава ё вайфай да медорӣ не ки вайфай хеле чизои аэропорт ба симкарта дар коршае ки кодут биёя баъд вайфай да падключат кунӣ. симкарта хариданда нархи як симкартара дар берунаи аэропорт ман харидам дар дуруи аэропорт мумкин 350 ё 300 тон бигав. фарқ надорад чӣ компанияша мегиред ё се компания туркселу турктелекому водафон ҳар кадомаш ҳарқи чиёра пакетора шумода пешниҳод мекунад. водафонаш хубтаре дар назарам барои аввалда мегиринда баъд дар оянда худтон мефаҳмед кадомаша бигиред бо арзонтарашам пайдо мешавад. ура ки гирифтен метонин телефон қатӣ касои шустиякора гуфтесам телефон қатӣ Google да бидроен бибинен ба ҷои мехостатон рафтан чи гасница боша чи пешихонаи ҳамон ҷуратон ё ягон ҷода ҷой уфтагӣ бошем барои истодана бибинен ҳамҷа сразат чи хеле ай ҳамҷа ба онҷа рафта мешавад ба Google мапе ки дар телефонтон мехамбонен ҳамон худаш ба нишонтон мета ки ҷо қатӣ бирену автобус ай ки ҷо бишинед чандум автобуса бишинед чи хеле картаи Истанбул не ки дар кортон мешавад картаи Истанбул карт ай аппарато да ҳастай ай аппарато мешавад гирифта не ки аксари вақт аппаратора картҳош холия ё ки картҳои яктарафа дорад яъне ки як бор истифода мекуниш ё ин ки картҳои дутарафа мерава меоя нархош хеле боло нархош дигар ҳозир нархо покиза бо тамоман дига шудагӣ. картара мегирӣ автобуса мерай остановкаш мешинӣ то ҳам ҷои мехостата ё пересадка боша ба пересадка мерай то ҳам ҷои мехостата кадом минтақадаву кадом ана кӯчаву районашда зиндагӣ мекунӣ. касе ки вабше намедона ҳеч каса намешноса дар сайтҳое ки тоҷикҳо бисёр ҳастанд дар ҳамҷо менависӣ масалан ки комната дора ё хонаи медона барои квартира додан бисёриё намедонанд хонаи квартира медодагӣ не ки комнатаашона ҳам квартирае ки худчон кироя кардиянд худчон аренда нишинанд як нафар мақсад хонара ба номи худаш иҷоранишинӣ мекунад ӯ хона чанд комната дорад комнатаҳоро баъд мегира тақсим мекунад ба ҳар кас мақсад ҳар комната дар сари ё комната одам пул мегира ё сари одам пул мегира масалан як комнатада агар се кас биявеста сари ҳамун се кас алоҳида пул мегира ҳар якташ ё ки сари ҳамун комнатае ки меиста масалан ту 3 нафар меёри 4 нафар меёри дигар бастагӣ ба комната худи одам агар хонара бигира 3000 бигира масалан нархи ҳами ҳозиринат хонаҳои ҳами бадтарш бигем ё ки ҳамун хонаҳое ки дастрасай барои одамои хусусан коргара 3000 мегиранд ҳеҷ вақт 4000 5000 нигоҳ намекунанд. хона ё 2 ба 1 ай 2 хонаву 1 зал ё ки 1 ба 1 ай 1 хонаву 1 зал ай ё дигар территорияда 3 хонаву 1 зал ай. ин одами квартиранишин худаш ҳам пули хонаш ҳам ҷои зистиша метавона бирора ба аренда додану ҳам метавона ба хача бизнес кунада. агар шароити нарасад ҳам як комнатара иҷора мегирӣ саму соҳиби яка чи квартиранишин чанде ай худут бигира пули ову газу свети дигарошам ба тақсим мекунада ҳатман. баъде ки истоди комнатата гирифтӣ як нафас тоза ки кашидӣ меброи худут барои карта гирифтан картаи автобус ҷа автобусош ба пул нест то қам маршруткаош пулакиай
ки ӯ маршрут карда хита гум мекунӣ. Якум борот агар омадан бошад хита гум мекунӣ. Не ки автобус рахш муайяна барнома ҳасте ки через барнома мефаҳмӣ ки ҳам худи Google қати метавонӣ бибинӣ ки автобус кадом раҳ қати меравад чида бишинӣ. Картаи автобуса бисёртар дар ҳамон аппаратҳо ҳастай. Не ки агар аппаратода набошад магазинҳои пеши аппаратода мефурӯшанд. Карта айни ҳол 25 сомай дар худи аппарат. Не ки агар ай магазинҳо бигирӣ мумкин 35 сом биганта. 35 то 40 сом мумкин биганта. Картаи холӣ. Картаро ки гирифтӣ шоташ пур мекунӣ. Аммо аппаратода ҳастай. Аппаратода картаро мемонӣ. ҷодаст ҷои сум мега, сума медозӣ тамом. Анабад карта кор намекуна. Карта автобуса мезани кор намекуна. Чиба барои ки ҳескоде ки дар аввал гуфтем, анамра дар дуруи карта чикор мекунӣ, номнавис мекунӣ ки ҳескоди худат дар дуруи ҳам карта запс боша. Исо рафтанта бояд ҳукумат махсусан вазорати тандурустӣ бидонад. Тарзи пур карданашам нишонтон метавонам дар видеои дигар. Хуб муҳим ки ҳамин ҷои хота ва ҷои рафту омадта битонӣ туғрӣ карда ки агар кор ки дуромадӣ ягон ҷо картаи автобус дар дастат бошад, муҳтоҷ ба ҳеҷ кас набошӣ. баъде ки истоди кор карди забонро ки худат ёд гирифтӣ дига осону озод чӣ коре ки бихоҳӣ мекунӣ. ин осонтарин раҳаш барои Туркияда ҷобаҷо шидан буд.